хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 1 феврал дар Паём ТВ. тоҷикистон ба нақша гирифтааст ки истихроҷи нафту газро рушд диҳад ва бо ин мақсад бо шариконаш гуфтушунид дорад. далер ҷумъа вазири энергетика ва захираҳои оби кишвар дар нишасти матбуотиаш гуфт сарфи назар аз афзоиши солонаи истеҳсолот ва истихроҷи нафту газ дар кишвар ин ҳаҷм ҳанӯз кам аст ва бояд роҳҳои зиёд кардани истихроҷи нафту газро ёфт. далер ҷумъа зикр кард ки вазорат дар якҷоягӣ бо шарикҳои дар ин бозор фаъолият дошта корҳои иктишофиро идома медиҳад. гуфта мешавад Русия яке аз таъминкунандагони аслии маҳсулоти нафтӣ ба Тоҷикистон боқӣ мемонад ва механизми интиқоли он миёни кишварҳо таҳия шудааст ки ба таври дақиқ амалӣ мешавад. илова бар ин ба гуфти далер ҷумъа масъалаи интиқоли нафту газ аз Эрон дар ҳоли баррасӣ аст. қарзи агентии беҳдошти замини Тоҷикистон боз афзуд. агентӣ чун гузашта қимати пасти обрасониро сабаби афзоиши қарз меномид ва ҳамакнун болоравии нархи барқ низ омили дигари он донист. қарзи агентии беҳдошти замин ва обёрии Тоҷикистон дар назди ширкати энержияи барқи тоҷик ба 456 миллиону 900 ҳазор сомонӣ расидааст. дар як сол қарзи ин ниҳод аз истифодаи барқ 90 миллиону 900 ҳазор сомонӣ афзоиш ёфтааст. маврид ба зикр аст ки раҳбари собиқи ин ниҳод Холмурод Раҳмон сабаби қарзи зиёди агентиро ба деҳқонон рабт дода гуфта буд ки пули оби истифода кардаро пурра пардохт кардан наметавонад. Холмурод Раҳмон он замон ду роҳи ҳалли мушкили қарзро гуфта буд ки яке боло бурдани қимати оби полезӣ ва дигари субсидияҳои давлатӣ мебошанд. дар Тоҷикистон 10 кони нави тилло ёфт шуд. қитъаҳои дорои тиллои реза низ пайдо гардида аҳолӣ метавонанд ба онҳо иҷозатнома гиранд. дар ин бора раҳбари сардори геологияи назди ҳукумати Тоҷикистон Илҳомҷон Оймуҳаммадзода дар нишасти матбуотӣ маълумот дод. бино ба гуфти Оймуҳаммадзода конҳои нав дар қисмати марказии Тоҷикистон ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷойгир буда захираҳои онҳо пас аз таҳқиқоти дахлдор дақиқан муайян карда мешавад. ғайр аз ин дар ноҳияи Муъминобод ва Шамсиддин Шоҳин дар масофаи умумии 52,5 километр 13 қитъаи тиллои рехта ошкор шуда ба Вазорати молия ҷиҳати додани иҷозатнома ба аҳолӣ барои гирифтани он пешниҳод шудааст. бино ба маълумоти Вазорати саноат Тоҷикистон захираҳои бойи тилло дорад. дар Тоҷикистон 137 кон бо захираҳои ҳисобшудаи тиллои саноатӣ ва 127 кон бо захираҳои тиллои ғайри саноатӣ мавҷуданд. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 1 феврал эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 55 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1030 сомониву 5 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1118 сомониву 22 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1928.33 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad Futures London $85.59 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Grad Oil New York $79.10 муомила шуд.